расман варзигари тоҷик Сарвар Ҳомидов бо рекорди 12-0 зидди варзигари бразилӣ Фабрисио Сарав бо рекорди 28-10 рӯзи 25 март дар Абу-Даби дар турнири UAE Warriors 27 хотиррасон мекунем ки ин муҳориба барои варзигари тоҷик дуюм муҳориба дар ташкилоти UAE Warriors мешавад а барои варзигари бразилӣ бошад дебют хоҳад шуд. мо ба Сарвар муваффақият ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night ба анҷом расид ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни ним вазнин Магомед Анкалаев ва Тиаго Сантос вохӯрданд. муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Анкалаев бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 17-1 кард ва ин 8-ум ғалабаи пайдарҳами Магомед шуд. муҳорибаҳои пурраи ин турнирро метавонед дар телеграм-канали Паҳлавон тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳозир бошад суханҳои Анкалаев баъди муҳориба. ман 5 раунд ҷангидан мехостам, барои худро санҷидан ки оё ман барои қуллаи баландӣ баромадан барои муҳорибаи унвонӣ тайёр ҳастам ё не. ман интизор будам ки ӯ сахт фишор карда ба ман ҳамла мекунад, аммо ӯ эҳтиётона кор кард. маро дар хатогӣ қапидан мехост, аммо мо ӯро гузаштем. бисёр лаҳзаҳое буд ки ман ӯро ба замин афтонда метонистам. мураббиам ба ман ин чизро чанд маротиба гуфт, аммо чунин шуд ки мо дар стойка ҷангидем. ман фикр мекунам ки аллакай сазовори муҳорибаи унвонӣ шудаам. ҳозир чемпион Гловер Тейшера зидди Довталаб Ирҷи Прахаски меҷанганд ва ман бо ғолиби муҳорибаи онҳо вохӯрдан мехоҳам, гуфтааст Анкалаев. дӯстон, бисёриҳои шумо хоҳиш мекунем ки оиди пулҳои коркардаи ҷангваро гап занем, аммо дӯстон мутаассифона UFC дигар пулҳои коркардаи ҷангварҳояшро эълон намекунанд. аз ҳамин сабаб мо оиди пулҳои коркардаи онҳо гап намезанем. аммо ташкилоти Eagle FC шаби гузашта пулҳои коркардаи Кевин Лиро гуфтанд. Кевин Ли дар муҳориба зидди Диего Санчес дар ташкилоти Eagle FC $220,000 кор кардааст. барои муқоиса биён охирон пулҳои коркардаи ӯро дар UFC пеши назар меорем. дар охирон муҳорибаи худ дар UFC Кевин Ли $110,000 кор карда буд. яъне дӯстон Eagle FC ба Кевин Ли як маротиба зиёд пул доданд, дар ҳоле ки ин аввалин муҳориба барои Кевин Ли буд. муҳорибаи пурраи Кевин Ли ва Диего Санчесро дар телеграм-канали Паҳлавон тамошо карда метавонед. ҳозир боша мо мегзарем ба дигар хабар. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев оиди танқиди одамон ки мегӯянд ки рақибони ӯ сус буданд чунин ҷавоб дод. одамон мегӯянд ки ой ӯ бо ин ё он ҷангвар ҷангидагӣ нест. гӯш кунед, ҷангваре ки беҳтарин ба ҳисоб меравад Ҷон Ҷонс. ба ӯ дар 4 муҳорибаи аввалинаш дар UFC чанд зарба заданд. маро бошад дар 4 муҳорибаам дар UFC ягон зарба задагӣ нестанд. ягон кас дар аввалин баромадҳои худ бо рақибони сахт вохӯрдагӣ нест. ҳатто Конор Макгрегор дар муҳорибаҳои аввалини худ бо рақибони сахт вохӯрдагӣ набуд. ягон кас Ҳабиб бо ҷангварони сахт дар аввалин муҳорибаҳои худ ҷангидагӣ набуд. ба ман танҳо вақт дар кор аст, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев дар UFC 4 муҳориба гузарондааст ва дар ҳамааш ғолиб шудааст, аммо ягон рақиби Ҳамзат ҳамон лаҳза дар топ 10 UFC набуданд. аз ҳамин сабаб одамон мегӯянд ки рақибони Ҳамзат сус буданд. дӯстон, ман фикр мекунам ки ҷангвари сус дар UFC баромад намекунад ва дар ҳақиқат ҳоло ҳамааш дар пеш аст ва Ҳамзатро аллакай рӯзи 9 апрел санҷиши хеле сахт дар симои Гилберт Бёрнс интизор аст. агар ки Ҳамзат дар ин муҳориба ғолиб шава, ман фикр мекунам ки боз чунин суханҳо мешаванд, лекин камтар. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? ба фикри шумо Чимаев чемпиони UFC шуда метавонад ё не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонаободу сарбаланд бошен.